дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати анҷоми амалҳои хайру сахо ва самгузорӣ дар татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Анварбек Сафарбеков як адад воситаи нақлиёти махсусгардонидашудаи ёрии таъҷилии тиббӣ харидорӣ ва барои хизматрасонӣ ба ниёзмандон ба муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Роғон тақдим шуд. ин автомобили махсусгардонидашудаи ёрии таъҷилии тиббӣ ки аз толори савдои равон дар шаҳри Душанбе харидорӣ шудааст, минбаъд барои ниёзмандон дар шаҳри Роғон хизмат хоҳад расонд. Автомобили мазкурро соҳибкори ватанӣ Анварбек Сафарбеков дар доираи ташаббусҳои шаҳрвандӣ ҷиҳати самгузорӣ дар рушди соҳаи тандурустӣ ва дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби худ харидорӣ карда барои хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Роғон тақдим кард. кӯмаки мазкурро намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Роғон қабул намуда ба соҳибкор барои чунин ташаббуси ватандӯстонаш изҳори сипос карданд. бо дастгирии пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи иҷтимоӣ аз ҷумла маориф, фарҳанг, тандурустӣ ҳамарӯза рушд карда истодааст ва дар ин ҷода низ саҳми соҳибкорони маҳаллӣ қариб ки ҳамарӯза дар ин соҳаи иҷтимоӣ дида мешавад ва имрӯз бо дастгирии соҳибкори маҳаллӣ Сафарбеков Анварбек ба муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббии шаҳри Роғон як мошини ёрии таъҷилӣ тақдим карда шуд ки албатта ин пешравӣ ва рушд дар соҳаи тандурустӣ аст ва мо роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Роғон миннатдории хешро ба чунин мардони саховатпеша расониданӣ ҳастем. автомобили ёрии таъҷилии тиббӣ ки сохти ширкати автомобилбарории ҷумҳурии Узбекистон аст, бо таҷҳизоти зарурии тиббӣ муҷаҳҳаз мебошад. тавре дар намояндагии ширкати равон дар шаҳри Душанбе иттилоъ доданд, сохти автомобил барои шароити минтақаҳои кӯҳистон мутобиқ буда, аз лиҳози сарфаи сӯзишворӣ ҳам харҷи кам доштааст. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Роғон зимни дастрас кардани автомобили ёрии таъҷилии тиббӣ иттилоъ доданд ки муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳр ба ҳолати имрӯза ба 45666 нафар хизматрасонӣ мекунад ва дастрас шудани нақлиёти ёрии таъҷилии тиббӣ метавонад сарбории муассисаро сабуктар сохта дар беҳтар шудани хизматрасонӣ ба беморон мусоидат намояд. дар ҷараёни муаррифии автомобили ёрии таъҷилӣ ва қабули он гуфта шуд ки дар воқеъ ҷонибдорӣ аз дастуру тавсияҳои президенти мамлакат дар самти иҷрои амалҳои хайру савоб ва дасти кӯмак дароз намудан ба сӯи муҳтоҷону дармондагон боис ба беҳтар шудани вазъи зиндагии мардум хоҳад шуд ва амали мазкур метавонад намунаи ибрат ба дигар соҳибкорону афроди сарватманде бошад ки имкони иҷрои чунин амалҳои хайру савобро доранд.